ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. Бар ҳама шумо саломатӣ ва аз даргоҳи илоҳӣ тоату ибодатҳои шуморо ба даргоҳаш қабул кунад. имрӯз ҷумъа ҳаст 24 ноябр. $100 баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1195 сомонӣ. бародарону хоҳарон, аз шумо хоҳиш дар зери навор лайк монед, ба канали мо подписатсия кунед. худованд аз ҳама шумо розӣ бошад. мегузарем ба курси рубл. курси рубл ҳамон аст, яъне ки 1000 рубли русӣ баробар ба 124 сомонию 20 дирҳамро ташкил мекунад. чизе ки буд аз Банки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо гуфта гузаштем. худоҳофиз то наврҳои оянда. мардоне ки аз заиф будани мардонагии худ азият мекашанд ва мехоҳанд ки зудтар аз ин беморӣ халос шаванд, пас мушкилии ҳамаи мардҳо ҳал шуд. экуминия паста барои бемории простатит, барои хуногирифтагӣ ва мардонагиро боқувват кардан. сами уван барои бузбалашавӣ ва фарбеҳшавӣ аз 10 то 15 вес. фатзор, касоне ки мехоҳанд худашонро хароб кардан, аз 10 то 15 рӯз. маз барои соати ҳамхобагиро дароз кардан, аз 20 то 45 дақиқа. ҷавонҳое ки мехоҳанд риш бароранд ва шахсоне ки мӯи сарашон мерезад, миноксидил натиҷаашро дар тӯли 3 моҳ мебарорад. ширкати доруҳои гиёҳӣ ҳамроҳи шумост. ба тамоми шаҳри Русия доставка дорем ва касоне ки мехоҳанд ай метро дастрас кунанд, пас то метро доставкаи мо бепул аст.